салому алейкум ҳамватанони азиз, ҳамҷиёрони азиз, умедворам ки тансиҳату хонобод бошед, шабатон ба хайру шодӣ бошад. бародари азиз, як бародаре чӣ кардем дусел мекунем худухат раиси Екатеринбург Душанбе. Барои билет бародари азиз номраи авиакасси фикри шумо дар телефонаи шумо номро дар экрана шумо номраи авиакасса телефон кунед, худухат нархҳои билета ҳозир пеш аз ид камтар нархҳо қимат шуда бародари азиз. Екатеринбург Душанбе қимат шудагитаги 23-24 ҳазор, хуҷан 17-17 ка маълумоти бештар дар WhatsApp нависед. бародари азиз, мо ба срочно коргар лозим барои хелебзаводи реж. хоҳаро модаро бошанд, агар русия донанд бо хубтар барои паспорт мақсад компютер бишида як нафар барои ҳамон паспорти ҳамон печени паспорти хлеб компютер агар сарфам раванд русия донанд бо хубтар. касое ки дар тоҷикистон ҳастанд ҳамин корро метавонанд, мо метавонем гирем биёрем бародари азиз. ва баъдан барои бародарон хелебзавод ҳаст, номраи ман дар зер навод мешавад, WhatsApp ба нависед. бародари азиз, телефон накунед, наметавонам ҳамаи ҷавоб додам. шумо худо бошед 28 ҳазор, ман як худам исмет намекунам. бародари азиз, ногуфта намонад якчанд ҳамин корҳо ҳаст ва граница акои суроб, акои солмон, акои сартагӣ дар хизмати шумо ҳастам. номерошро дар зер навор мешавад, занг занед. ва ӯ бародарое ки мақсад телефон мекунед 4000 5000 требоват мекунед ва 4000 5000 дастуройка метавонед кор кунед, усто бошед. унҷо абед дорад, мақсад квартира пул метед, хурду хӯрок пул метед. ҳамон пули чӣ мешавад бародари азиз? хелебзаводи мо ҷои хобаш бепул, питанияшам почти бепул. барои ин кор фоида ворид. агар документ кардани бошад, худоха ёрдам кунад. мо бародаре ки мақсад корпартоӣ мекунед, як рӯз ду рӯз кор мекунед, ман шумоям гуфтанӣ ҳастам ки бародари азиз, ҳамин агар пиро катишида бошад, гуфтанд ки ниҳол аз як ҷо месабзад. ниҳол аз як ҷо сабзиданаш маънои онро дорад ки ниҳол як ҷо сабзонед мева мекунад. барои як сол ду сол бояд кор кунед, унҷо ба таҷриба гиред, ба дигар ҷоҳо рафта ҳамон таҷрибаатонро истифода баред. роси гап корпартоӣ мекунед, ин кати ҷамъ мекунед, вай кати ҷамъ мекунед, ягон чӣ намешавед. одам дар як ҷо месабзад биштагеш, ниҳол дар як ҷо месабзад биштагеш, ҳамон маъное дорад ки одам баъзе мегӯянд одам ниҳол борӣ мекунад. одам ниҳол борӣ не, ниҳола як ҷо сабзонед, мева метиҳад. мева ки дод, вай ниҳол уҷа чи ниҳоли даркорӣ мешавад. шумоам агар таҷриба омӯхтед, як сол ду сол як ҷо кор кардед, 5 моҳ 6 моҳ кор кардед, бо дигар ҷо рафта ин таҷрибаатонро истифода баред, бо дигар ҷо бо ҳамхи таҷриба гирифтед, баъд ба қуллаҳои баланд биред. барои босабр бошед. барои кор занг занед бародари азиз, вақти қимати шумо намегирам, лайкоту назанед бародари азиз, падалиса кунед. ва бародари бисёро тамошо мекунанд, подписатсия намекунанд. чанд бародари пурсидем, тамошо мекунанд, нишон медиҳам подписатсия кардагӣ не, подписатсия сарфам намерафтед. барои подписатсия кунед бародари азиз, каме бошад дар хидмати шумо ҳастем. худатон эҳтиёт. барои бародаро роҳи сафед.